Ассалому алайкум тамошобинои гиромӣ. Ҳоло бошад дар супермаркети оптовии Филаделфия ҳастанд. Биёед нархҳоро мебинем, ки дар Амрико имрӯз нархҳо чӣ гуна аст назар ба пештара. Ина аз анор сар мекунем. 4 дона анор 10.99. Ҳай чизи амрикоӣ. Ҳамин меваҳои Африқоқа маза надорад. Соли нав аст, пеш аз соли нав гӯё арзонам мешавад. Ина подаркаҳо тайёр карда мондагӣ ҳастанд. Туҳфаҳоя бинем. Туҳфаҳо 24, 25 доллар ина мино ҳамаш мондагӣ. Мағзоя бинем, мағзоя, донаҳоя бинем, донаҳо. Дона, дона ҷон, дона. Мана ширин карда мондагӣ. Кешью. Кешюам ятам коробкачаш. Яъне паҳлушон мемонем. 5.99. Бозори яклухти ҳама чӣ дорад. Аз либос сар карда то меваву шоколаду ҳама шириниву чизе хоҳед. Ина мебинем Феррари шоколадҳои хеле 11.49. Ина ва ин шоколад 9.49, 15.99. Либосҳое бинед, куртаҳо. Ин ҳам курта, бисёр курти зимистон ба нағз аст. Пӯшида мегардем. 21.99, 17.99. Акои вобаста ба фирмаш. Чанд намуд аст ҳаминҷо. Ин бо ғафстариш 24.99. Ин дарунша бинед. Бисёр хушрӯ. Анакнун баъзе қисмҳоя мебинем. Тараф телевизорро. Ай бия як нархи телевизорро бинем. 699 ин яъне. 699. 4K 949. Як хубиш ҳамин ки бо кредит ҳам гирифта метавонед дар дуконош. Агар историятон нағз бошад дар Америка кредит ҳам метавонед. Ҳама чиз оптовый, оптовый. Бинед чӣ қадр калон. Имрӯз рӯзи якшанбе аст. Мардум зиёд ҳастанд. Ҳозир мегузарем чизое ки барои мо бештар шинос аст. Ҳамона гап мезанем. Ина сумкаҳо се донаш. Сумки калон барои сафар кардан барои муҳоҷиро 97.49, 25% оф будааст. Сета дорад вобаста ба ҳаҷмаш. Батареяҳои Duracell вобаста ба ҳар як. Ин калонтариш $32.99. Ина чандта сита доштааст. Иниш $22, 22.99. Иш майдааш. Яки воқеан батареяҳои Duracell бисёр мустаҳкам аст. Умраш дароз аст, умраш. Ҳай дандоншӯякҳое бинед. Дандоншӯякҳо. Ина ҳамин дандоншӯяк. Пештар як сол пеш ҳамино 7 сум, 8 сум буданд. Яку якбора нархҳо зиёд шуд. Ина ҳамин 5 дона дорад. 1, 2, 3, 4, 5. 5 та зубной паста 13,99. Колгейт бошад, инам 5 дона дорад, 18,99. Ана зубной паста як лухт, як лухт оптовый 10,99. 2, 4, 6, 8 та доштааст, 8 та доштааст, 10,99. Оптовый нақсар аз назар ба дига супермаркетҳо. Не, 36 та об дорад, банкачо Пепси 21,29. Ин қаторҳои об аст, шириниҳо, ки ман онқа обои ширинӣ зиёд чи наменӯшам. Ҳай, дӯстдоро зиёд ҳастанд. Ин тараф қатори меваҳо. Ана оба дар Амрико кам нафарое ки аз кран мехӯранд, барои ин ки намедонӣ, ки чӣ гап аст дар о кран. Баъзеҳо филтр мехаранд, махсус филтра мехаранд, оварда дар хонашон мемонанд, баъд ин ҳамин оба намехаранд. Ина об 40 дона дорад, ина 40 дона дар пачка, нархаш 4 доллару 39 сент. Пештар ҳамино 3 доллар буданд, 1,5 доллар қариб қимат шудагӣ аст. Ҳамин об фирмаш барои ман бисёр ҳам маъқул, ҳам маззашам хуб аст. Бехак картошка мебинем, картошка, картошка, картошка 2,99, 5 LB аст. 5 LB ки бошад, 2 LB ш 1 кило аст, 2,5 кило будааст, 2,5 килош 2,99. Е, пиёз инам 5 LB 5,39. Харбузаҷон, харбуза як донаш 4,99. Бананҷон, як ҳамин пакетакиш, дар пакетакиш ҳоз мебинем, ду, чор, шаш, ҳашт дона дорад, 1 доллару 49 сент. Ина нависаги аст, 3 паунд 47 сенти аст, як дона 47 сент аст. Дар Тоҷикистон ба фикрам 2 сомонӣ аст, 3 сомонӣ аст. Себ бибинем, себ, себ, себ ҷон, себ акун ҳар намуд дорад ку. Ин янами себ як пакетак, ду, чор, шаш, як, 10, 12 та дорад, 9,99, 5 LB, инам 2,5 кило, 4 LB, 2 кило 7,49. Нок, нок, нокҷон, нокҷон, нок хом аст, аммо камтар хонатон бурда мемонед, маззаш мебурояд ба ососи. Ин лимон, лимона мебинем, лимон 2 LB ш 3,59, 1 кило. Чанд дона дорад? Ду, чор, шаш дона дорад. Лимони кабуд асту, кабуд бисёриҳо ҳам нам нав мебинанд. И грейпфрут, грейпфрут 6,99, 5 LB, як пакетак. Бародаро, иҷа оптовый аст, оптовый, оптовый. Оптовый набошад, бо қиматтар мешавад, лекин магазинҳои амрикоӣ оптовый шам камтар нархаш боло, чунки сифати молошон хуб аст. 6,49, 5 LB, якташ. Акнун мебиёем ин тараф. Картошка гуфтем, якта картошкаи ина red potato 10 LB ш 9,49. Ин картошкаи сурх тез вайрон намешавад, ҳаминаш хуб аст, якта мегирем. Киви, киви. Киви ҳам 2 LB. Киви инҷа чанд намуд аст? 2 намуд аст. Ҳамин як киви шириниш зиёдтар, кивие ки шириниш камтар. Унҷа ингредиентш навиштагӣ аст. Ҳардушам нархш як хел аст. 6.99. Ин 2 LB будааст 6.99. Ин 6.99 3 LB. Дар даруни ин зиёдтар аст, дар даруни ин камтар. Тарбузча мебинем, тарбузча. Инам як тарбузча. Майда как. Хоппа, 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 Америка, Европа. 4.99. Бародарое ки мо бошен, бехай клубникора гап занам. Клубник ҷон, клубник. Клубник ҷон, клубник. 4.99. Ина намида. Лекин ҳеҷ мазаша надидам дар клубникҳои Амрико. Ин Тоҷикистон бамазатар. Ангурҷон, ангурҷон. 5.99 3 LB будааст. 3 LB тон бародарои мо ки боше 1.5 кило. Ҷое дидем иқа мардум бисёр ки хай биёй яхдон шумо медорем. Ин хунук аст, тез бояд буроем. Ва овоз баланд аст, шуниданиш ҳам чӣ бошад. Балгарчо, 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 балгарои калон, балгар. Ина 3.69. Капуста якташ 1.99. Ина 1.99. Капуста ҷон, капуста. Ина маккаҳоям хеле мемондианд. Маккаҷону маккаҷон 2 та 4 6 та дорад макка. 6.29. Хоб, бибахшед. Сабзичора бинед, сабзичо. Сабзичо 6.99. Мо асосан аз инҷа об мегирем. Ягон картошкаву пиёз, баъд шир, тухм, гӯшту мурғу гӯшти гову ин чизҳои ҳамаша аз дуконҳои ҳалол мегирем. Барои дилпурӣ. Йогуртҷон, йогуртҷон баъд мегирем. Ин ҳамин ҳамаш йогурт аст. Мо барои кӯдакҳо аслан ин ҳам намудиша мегирем. 12.99 аст. Ин ҳамин барои ширинча. Ба қатори мурғо омадем. Мурғо, мурғо, мурғо ва тухмаш. Ина нигоҳ кунед, тухмам бисёр чӣ шудааст, нархош баланд шудааст. Ин ҳамин 2 пачка дорад. Чандта доштааст? 19.99. Мо бештар ҳар дафъа мегирем камтар. Ҳозир инҷа нархош ғалтидааст, намедонам барои чӣ. Нархош тақрибан нархоша алиш карданианд. Нархоша алиш кардан як нест нархи тухм ҳам тақрибан 7-8 доллар буд. Ширҷон, ширҷон. Широшон бовар ки обам доранд. Чунки вақте мебаред меҷӯшонед, ин аз 4.26 сар мешавад шир то 4.45 ҳаракат карда фоидаш зиёдтар мегирем. Ина 4.86 шир. Ҳамхе мондагӣ аст, ҳамхе гирифта чӣ мекунем? Шир, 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 шир. Бисёр шириниҳое ҳаст, ки ба ғайр аз амрикоиҳо мо хӯрда наметавонем. Маззашон нофаҳмо. Ҳамхе як тоб мехӯрем барои нишон додан, ки бо чиҳо дорад. Аслан ҳама чи дорад. Ин равғанҳои, ҳамин равған хотир бадорам 7-8 доллар буд, ҳозир 14,99 шудааст. 4 дона дорад. Нигоҳ кунед, навиштагӣ аст, ки намакдор, равғани намак карда шуда. Иниш бошад unsalted, unsalted бенамак. Salt шуд намак, бенамак. 14,99. Ассалому алайкум. Чӣ хуб, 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 хуб ки бошад. Ина ҳамқа тоҷик бисёр, ки куҷо рафтед, аллакай тоҷикам дар Амрико мебинед. Алалхусус мардуми тоҷикои Самарқанд, ҳай тоҷикои Тоҷикистон ҳам аллакай зиёд шуда истоданд. Инҷа тамоми намуди аз помидор, томат, макарон, макарон. Ҳами як коробкаш 8,99. Мерем, мерем ба сӯи дигар қатор. Холаи лангарӣ мерем. Ина бина, ҳамаш қатору навиштагӣ аст. Масалан, қатори 40 ба чи аст? Rice International Food. Биринҷ аст. Ҳама намуди ширинӣ, ки лубиё, тамоми намудиш. Як пачкаш 9,49. На биринҷо, тамоми намуди биринҷо ҳаст. Биринҷои не 50 LB 26,99. Ин биринҷ, инам биринҷ. Биринҷи Тоҷикистон ба намебарод ягонташ. Биринҷи Тоҷикистон ба ягонташам намебурояд. Даврои донишҷӯя ба ёд биёрем. Ролтонҷон, Ролтонҷон як пачкаш 24 та доштааст, 11,99. Хуб аст. Ягон ягон агар truck ки буромадед, ҳатман мегиред, мезанед дар truck. Тез тайёр ки аст, вақт ки надоред, чӣ мекунед? Шакар, шакар 17,99, 25 LB. Акр ҳисоб кунед, ки килограмма чанд аст. Гуфтам, як LB-ш ним кило камтар. Инҷа ҳамхе қаторо, бародаро, зиёдан, зиёдан, зиёд, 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 зиёд. Ба ғайр аз ҷони одам ҳама чиз аст. Ширинии бисёре ки мехӯранд, баъд ино попкорн мефурӯшанд, попкорношон ҳамаш намак қатӣ. Ҳайрон мешед. Мегӯем, попкорн дар Тоҷикистон масалан шакар қатӣ бештар чӣ мекунем. Иҷо бошад, не, намак мезананд. Мехӯрдаст, мардум мехӯрдаст, мехӯрдаст. Ин тараф Махсус торту шириниҳои тайёр мекунад. Шириниҳои шафоати Тоҷикистон не, шириниҳои шафоати Филаделфияи Амрико. Акнун бародарои мо ки бошед, бародарои мо ки бошед, ина дар линия ҳама қатор истодааст навбат. Ҳозир мегӯем ки чандта дар инҷа чи аст. Аз дур мехӯрем. Деми касса то 10та касса аст, дутиш сетиш кор накардем. Кассаҳое ки дар гирифтагӣ ҳастанд, амно кор карда мардум қатор истоданд. Имрӯз якшанбе аст, рӯзи истироҳат аст, ҳама барои хонааш харидкунӣ омаданд. Ина ин буд яке аз супермаркетҳои оптовии Филаделфияи Амрико. Баъзе ҷузъиётҳое гуфтем, нишон додем. Гумон мекунам ки басанда аст. Агар ягон дархосте дошта бошед ки махсусан нархҳои дигар молҳоя бароятон нишон диҳем, гап занед, ҳатман мерем, сабт мекунем, нишон медиҳем ки дар Амрико чанд сумӣ аст. Худо нигаҳбони ҳамаи мову шумо. Бо тоҷикони Амрико бошед, бародарои азиз.